Ассалому алайкум бародаро. Мехостам як чиро ба шумо расонам кадоми миноксидин, кадоме ки мисол миноксидин истифода бурдага ё кадоме ки медона. Мақсад мо овардемша дар шаҳри Санкт-Петербург агар ягон касе ки дар кор боша, ягон касе ки лозим боша, ман номерои худам мемонам дар ҳамин рӯи экран мемонам ёки дар ссилка канал мемонам. Бидурен заказ кунед. Миноксидин бародаро мисол чизе ки комплекти худаш даст ҳамин чизо марҳамат 6 дона дорам михел. Кадоме ки бу мефаҳмам бародаро бухонед, кадоме ки мисол мефурӯша, кадоме ки медонед, кадоме ки метавонад фурӯхта, метавонед ки дар ҳамин номерои ман занг бизанед, ман метавонам ки ба нархи оптон шумо дар дастрас кунам ва шумо метавонед ки ба дигарро бифурӯшед ё ки ягон каси дигар да ки лозим боша занг бизанед дар номеро. Адреса мегӯм ё ки мисол агар ки имконият надошта бошед, вақт надошта бошед омаданда, ман метавонам ки худам доставкатон кунам. Бародаро ҳар як ҳамин коробка 6 донаи дора. Ҳамин 6 донара мисол як курс лечение мешавад. Баъзе одамон мақсад вақти истифода бурданда может 3 таша истифода баранд, уже результат битад. Лекин ҳамин худаш асосан 6 дона дора. Ҳамин 6 донаш як курс лечение мешавад. Бародаро ки мақсад мӯи сартон мереза ё ки ҳамин ришотон мереза, метавонед ки заказ кунед. Аввал бори аввали овардага мебинем ки мақсад одамое ки мисол як чанд моҳ истифода бурдан бо результатша гап мезананд. Агар ки бихоҳанд ки мисол мо рекламаш кунем ё ки мақсад гап занем, метавонем ки бародароро оварда мақсад бо шуморо тавсия битан ки ҳамин результаташ чӣ хел мешавад.